бинобар иттилои ҷустуҷӯгари Google ибораи душмани миллат 112 000 маротиба дар матлабҳои марбут ба Тоҷикистон истифода шуданд. Ба гуфтаи коршиносон, ин иборае ки саркӯби солҳои 37 ва 50 асри гузаштаро ба ёд меорад, боз роиҷ шудааст. ҳоло дар мукотибаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин ибораро дар нисбати шахсоне истифода мекунанд ки андешаашон аз мавқеи расмии мақомот фарқ мекунад. таҳлили истифодаи ин ибораҳо аз ҷониби рақибони мо аз он шаҳодат медиҳад ки онҳо зуд ин ибораро дар нисбати шахсони алоҳида, донишмандону зиёиён ва қишри пешрафтаи ҷомеаи тоҷик истифода мекунанд ки танқиди созанда доранд. ба андешаи коршиносон, ибораи душмани миллат дар Тоҷикистон мафҳуми мухолифини ҳукуматро иваз кардааст. вақте мухолифини ҳукумат ва ё оппозитсия дар андешаи мардум чун душман шакл гирифтааст, бо он мубориза бурдан осон аст. дар ҳама мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ кадом як душмани миллатро айбдор кардан мумкин аст? ин ибораро дар ҳама ҷо вомехӯред. ҳатто дар сари дастархон ва зиёфатҳои оддӣ вақте сиёсатро баррасӣ мекунед. шаҳрвандони оддӣ, онҳое ки ба назар таҳсил дида ва соҳиб маълумот ҳастанд, ин истилоҳро барои бардӯши дигар вогузоштани сабаби нокомии худ истифода мекунанд. мафҳуми душмани миллат дар кодекси ҷиноии Тоҷикистон вуҷуд надорад. мақомот мегӯянд ибора моли таърих аст, ки танҳо дар забони шифоҳии оддӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мешавад. На высоком законодательном уровне этого не должно быть и нету. В принципе, наше государство не дар сатҳи болои қонунгузорӣ ин ибора нест ва набояд бошад. давлати мо давлате нест ки миллатро ба ду-се қисм тақсим кунад. баръакс, идеологияи асосии мо ки ғояи истиқлолияти миллиро таҳким мебахшад, ваҳдати миллӣ аст. бештар сари ин ибора бояд тамаркуз карда, онҳоро бештар бояд истифода кард. ман намегӯям ки истифодаи душмани миллат аз бесаводист. ин бозмонда аз солҳои пешин аст ки дар ҳолатҳои муайян истифодаи он аз сӯи журналистон ва қисме аз аҳолӣ бештар мешавад. ба андешаи як зумра аз коршиносон, солҳои ахир ин ибора тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дубора вирди забонҳо шуд ва бештар дар матлабҳое истифода мешавад, ки паҳнкунандагонаш пушти саҳифаҳои ҷаълӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ пинҳон мешаванд. эҳтимолан онҳо узви ташкилоти ҷавонони рӯ ба давлат ҳастанд.